мутобиқ гардонидани ҳама гуна инфраструктур ба талаботи замони муосир бо таҳияи нақшаи мукаммал дар пойтахти мамлакат иқдомест аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба хотири фароҳам овардани шароити хуби кору зиндагӣ ба сокинону меҳмонон пеш гирифта шудааст. боғи ҳайвонот аз ҷумлаи иншоотест дар асоси нақшаи генералии шаҳри Душанбе дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ бунёд хоҳад шуд. дар асоси қарор ва дастури супоришҳои раис шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ сароясати меъморӣ ва шаҳрсозӣ бунёди боғи ҳайвонотро дар буриши хиёбони Рӯдакӣ ва Ҳофизи Шерозӣ ба нақша гирифта, лоиҳаи ангоравии онро аз рӯи технологияи муосир ва бо назардошти фикру андешаҳои мутахассисони аврупоӣ таҳия намудааст. дар лоиҳаи ангоравии боғи нави ҳайвонот дида мешавад ки қитъаҳои нигаҳдории ҳайвонҳо, парранда ва хазандаҳо, аз ҷумла қафас барои ҳайвонҳои хурди ваҳшӣ, қафас барои паррандаҳо, қафас барои лемурҳо, қафас барои ҳайвонҳои хурди хонагӣ, қафас барои маймунҳо ва паррандаҳои нодиру дигар макони буду боши онҳо мувофиқ ба оилаашон алоҳида буда барои гаштугузори озоди ҷонварҳо ки ин низом замонавӣ мебошад таъмин карда мешавад. роҳраву нуқтаҳои хизматрасонӣ, нишастгоҳу гӯшаҳои тамошои мизоҷони боғ бо усули муосир ва дар асоси стандарти байналмилалӣ бунёд шуда ҳудуди он бо гулу дарахтони ороишӣ оро дода мешавад. боғ дар масоҳати 13 гектар бунёд шуда барои зиёда аз 1500 сар ҷонвар пешбинӣ гардидааст. мавзеи ҷудо гардида барои ташкили ҳама гуна имконият, аз он ҷумла ҷойгиронии ҳайвонот, паррандаҳо ва хазандаҳо мувофиқ буда шароити озоди нигоҳдории онҳо ташкил карда мешавад ки ин талаботи замони муосир мебошад. тибқи лоиҳа дар масоҳати 0-140 гектар биноҳои маъмурию хизматрасонӣ бунёд мегардад. 0-85 гектари дигар барои нигоҳубин ва ба намоиш гузоштани ҳайвоноти Тоҷикистон, 0-46 гектар барои ҳайвоноти хонагии минтақаи Тоҷикистон, 0-70 гектар барои ҳайвоноти Австралия, 0-84 гектар барои ҳайвонҳои Америка, 0-61 гектар барои ҳайвоноти Осиё ва 0-90 гектар барои ҳайвоноти африқо пешбинӣ гардидааст. дар масоҳати 0-53 гектари боғ кул ташкил карда мешавад. ҳамаи иншооти ба нақша гирифта шуда мутобиқ ба миҷози ҳайвону парранда ва хазандаҳо ҷиҳозонида мешаванд. боғи нави ҳайвоноти шаҳри Душанбе дар ана ҳамин мавзеъ, яъне дар қисми шимоли пойтахт бунёд мегардад. дар асоси лоиҳа ки 13 гектарро фаро мегирад, ташкили дигар инфраструктури зарурӣ аз қабили гулгашту майдончаҳои варзиш, майдонча барои бозии кӯдакон, қаҳвахона ва дигар нуқтаҳои хизматрасонии замонавӣ ба инобат гирифта шудаанд. аз рӯи нақша дар ҳудуди боғи ҳайвонот 2 қаҳвахона, инчунин зоомағоза ва 2 таваққуфгоҳи рӯизаминӣ барои беш аз 130 автомобил ташкил карда мешавад. бунёдгардидании боғи ҳайвоноти замонавӣ дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе дар рушди сайёҳии мамлакат замина мегузорад. агарчи лоиҳаи боғи нави ҳайвоноти шаҳри Душанбе пурра омода шудаву тибқи иттилои масъулин сохтумони он аллакай соли оянда оғоз мешавад, аммо дар иншооти феълӣ муассисаи давлатии боғи ҳайвоноти шаҳри Душанбе низ шароити зарурӣ барои нигаҳдории ҷонварон дар ҳама фасли сол фароҳам мебошад. бо таваҷҷӯҳ ва дастуру супоришҳои роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, хусусан бо дастгириҳои бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, тадбирҳои зиёди ободонӣ дар ҳудуди муассиса анҷом дода шудааст. натиҷа ин аст ки бо тафовут аз солҳои қаблӣ шароити нигаҳдории ҷонварон ба маротиб беҳтар гашта, барои гаштугузори тамошобинон ҳам дар ҳудуди боғ имконоти мусоид фароҳам оварда шудааст. корҳои ободонӣ дар масъали давлати боғи ҳайвоноти шаҳри Душанбе тибқи дастури супоришҳои раис шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ рафта истода, навобаста ба кӯчондан боғи ҳайвонот ҳамаи роҳравҳо, валерҳои нигаҳдошти ҳайвонотҳо, паррандаҳо таъмир рафта истодаанд ва барои боз ҳам равнақи ривоҷ додани кор, барои боз ҳам шароити хуб кардан барои ҷонварон аз мақомоти ҳокимияти давлати шаҳри Душанбе маблағҳо пешбинӣ шудааст барои таъмир ва ҳама ҳайвонот бо маҳсулоти хӯрока ҳама пурра таъмин мебошанд. маҳсулот ҳамеша ба мо дар захира то моҳҳои март ҳисоби хӯрока, маҳсулоти гӯшти, маҳсулотҳои донагӣ, коҳу басанда мебошад. хӯрокашон тибқи меъёри муқарраршуда ратсион ҳамаш таъмин мебошанд. ҷои хунукӣ ва надоранд. роҳравҳое ки аз сафолак пӯш карда шудаанду бо давом дода истодаанд, ҳам аз ҳисоби тариқи ҳашар бо ҷалби кормандони муассиса
рафта истодааст. тавре масъулини муассисаи давлатии боғи ҳайвоноти шаҳри душанбе иттилоъ медиҳанд, нигаҳдории ҳар як ҷонвар дар муассиса аз лиҳози талабот ва мутобиқаш ба гармию сардӣ, масоҳат барои гаштугузор ва дигар талаботи хос сурат мегирад. ин аст ки дар гӯшаҳои нигаҳдории ҳайвоноту хазандаҳои ба гармӣ мутобиқ дастгоҳҳои гармидиҳанда аз қабили фаршҳои гарм насб шудааст. ба масъалаи таъмини ҳолати хуби санитарӣ дар дохили панҷара ва ҳуҷраҳои нигаҳдории ҷонварон низ таваҷҷӯҳи зарурӣ равона гардида, ҳуҷраҳо аз тарафи кормандон доимӣ тамиз карда мешаванд. дар ҳошияи тадбирҳои ободонии ҳудуди муассиса бо дастгирии молиявии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе панҷараҳои ҷойи нигаҳдории ҳайвонҳои ҷуфтсум ва маймунхона бо маблағи 300 000 сомонӣ пурра таъмиру навсозӣ карда шуд. бино бо системаи муосири гармидиҳӣ ва равшанидиҳӣ таъмин гардидааст. ҳайати кормандон ҳам бо сару либоси ягонаи корӣ таъмин мебошанд. ҳоло дар ҳудуди муассиса бо ҷалби ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ корҳои ободонӣ, ин ҳам бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани шароит идома дорад. албатта бо таваҷҷӯҳ ба ҳамаи ин ободкориҳое ки дар ҳудуди муассиса ҷараён доранд, шаҳрвандонро ҳам зарур аст ҳангоми боздид ҳисси баланди масъулият дарк намуда ба оинномаву талаботи муайянгардида риоя кунанд. масъалаи ташвишовар дар ин самт он аст ки бархе аз нафарон бо ҳадафҳои ғаразнок ҳар гуна аксҳои ҷонваронро ки дар шароити ногувор нигаҳдорӣ мешаванд ба муассисаи давлатии боғи ҳайвоноти шаҳри душанбе нисбат дода миёни омма ҳангома барпо мекунанд. ин ҳам дар ҳолест ки ба иттилои масъулини боғи ҳайвоноти шаҳри душанбе ин ҷонварон аслан ба ин муассиса тааллуқ надоранд, вале дар ҳарду маврид ҳам қазоват ба худи бинандаи ҳушманд аст ки метавонад шахсан ба муассиса омада бо шароити нигаҳдории ҷонварон бевосита шинос шавад ва ё ба аксу наворҳое бовар кунад ки бо ҳадафҳои барои муаллифашон маълум омодаву нашр мешаванд.